наздикони гуруҳе аз муҳоҷирони тоҷик ки ба куштори варзишгари рус гумонбар мешаванд аз мақомоти Тоҷикистон мехоҳанд ҷараёни мурофиаи додгоҳиро назорат кунанд. 6 муҳоҷири тоҷик ним сол мешавад дар боздоштанд. Қазияи дастгир шудани онҳо дар шабкаҳои иҷтимоӣ сарусадои зиёд ба миён оварда буд, зеро баъди боздошт кормандони полис муҳоҷиронро маҷбур карданд ақиби худро орён кунанд. ҳамкорам Сарвинози Руҳуллоҳ бо наздикони ин муҳоҷирон суҳбат кард ва қабл аз барнома ман аз ӯ пурсидам ки сабаби нигаронии хешовандонашон дар чист. волидони ин муҳоҷирон дар ҳоле ба расонаҳоро оварданд ки натиҷаи нахустин ташхиси тибби додгоҳӣ ба фоидаи муҳоҷирон анҷом шудааст, вале мақомоти тафтишотии Русия бо ҳар баҳона боздошту мурофиаҳои додгоҳии муҳоҷиронро тӯл медоданд. ҳамзобадони радиои озодӣ гуфтанд натиҷаи ташхис дақиқ накардааст ки варзишгари рус маҳз аз зарбаи сахт фавтидааст. Сергей Чуев варзишгари юнониву румӣ шаби 6 ба 7 июн дар минтақаи ҷанубу ғарбии шаҳри Москав кушта шуд. Расонаҳо навиштанд ки гӯё муҳоҷирони тоҷик ин устоди варзишро ба кӯл партофтанд ва ӯ зери кӯл нафасгир шудааст. ҳоло ин муҳоҷирон бо 2 моддаи кодекси ҷиноии Русия 105 қисми 1 яъне куштор бо маслиҳати пешакӣ ва авбошӣ гумонбар ҳастанд. оё ин муҳоҷирон бо вакили мудофиъ таъмин ҳастанд ва назари худи онҳо маълум аст ё не? бале шаҳло, дар ҳоли ҳозир аз ҳаққи 6 муҳоҷир 5 адвокат ҳимоя мекунад. онҳо умедворанд ки мурофиаи навбатӣ мутахассис даъват мешавад ва суолҳои норӯшан дар ташхиси тибби додгоҳӣ пурсида хоҳад шуд. қарор аст мурофиаи навбатӣ рӯзҳои 5 ва 6 декабр баргузор шавад. ба гуфтаи вакили дифои яке аз гумонбарон бояд ҳодиса то охири моҳи феврал ниҳоӣ шавад. пас аз боздошти муҳоҷирон бо гумони қатли ин варзишгар онҳоро маҷбур карданд ақиби худро орён кунанд ва ин акси боздошт шудаи онҳо дар интернет мунташир шуд. баъдан мақомоти тоҷик ба боздошти муҳоҷирон ва нашри аксҳои таҳқиромез вокуниш карданд. ҷониби Русия ҳанӯз шарҳ надодааст ки чаро муҳоҷирон дар як ҳолати таҳқиромез тасвир шуданд, вале онҳо видеои бозпурсии гумонбаронро нашр карданд ки дар он муҳоҷирон даргирӣ бо варзишгари русро тасдиқ мекунанд.